саргузашти ҷавоне ки барояш имрӯз нақл хоҳем кард ба дигар ҳақиқати зиндагиро бароямон ёдрас менамояд ки ҳар ман хоҳам на ҳамон мешавад, ҳарчӣ ки худо хост он мешавад. солҳои пеш буд. рӯзномаи маҳаллаи ноҳияи Файзобод қиссаи кӯдаки 3 солаеро нашр намуд ки баъди 3 рӯз аз хона баромаданаш ӯро дар пайроҳаи кӯҳистон пайдо намуданд. он рӯз Сабзаалӣ 3 сола буд. аз паси модаркалонаш роҳи подачаро пеш гирифт. дар хона зодмандон ба умеде ки кӯдак ҳамроҳи модаркалонаш ба чоргоҳ рафтааст. модаркалон хотираш осуда аз он ки имрӯз набераи шуху беқарораш дар хона монда ӯро ташвиш нахоҳад дод. шомгоҳон вақте ки кампир аз чоргоҳ бармегардад, аҳли оила мефаҳманд ки Сабзаалӣ аз саҳарӣ инҷониб бедарак аст. он шаб аҳли деҳа ба ёрии оилаи онҳо шитобида ҳамагӣ дар ҷустуҷӯи кӯдак мешаванд. баъди 3 рӯз мардум аз пайдо намудани Сабзаалӣ ноумед мешаванд. аммо ӯ дар подараҳа роҳ гум зада назди ҷӯи равоне қарор мегирад. боқӣ худо медонист ин тифли 3 сола ки 3 шабона рӯз дар саҳро танҳо сипарӣ намуд, шоҳиди ҳол нақл мекунад ки вақте тифлро пайдо намуданд, дар атрофаш 3 саг гашту гузор мекарданд ки гӯё ӯро посбонӣ доштанд. Сабзаалӣ бошад гоҳе очаҷон, гоҳе бибиҷон гӯён мегирист, гоҳе бошад машғули хокбозӣ мешуд. марде ки нахустин шуда кӯдакро ёфта буд нақл мекунад ки дар пайроҳаи саги думашро ҷӯмонида роҳгузароро ишора медод ба сӯи он тифл. вақте аз паси саг равон мешавам, Сабзаалиро пайдо мекунам ки сагони дигари атрофашро давр мезаданд. чун тифлро ба хонаашон овардам, модараш гоҳе мегиристу гоҳе аз шодӣ бачаашро ба оғӯш гирифта сару рӯяшро бусаборон мекард. аз байн 27 сол гузашт. акнун он Сабзаалии 3 сола ки мардум бо ҳазл номашро Робинзон Крузо номаш карда буданд, 30 сола шуд. Сабзаалӣ бо духтари дӯстдоштааш оила барпо намуд. соҳиби 3 фарзанди дустрӯяк шуда буданд. ӯ ҳар субҳ нахуст аз зодмонаш дуои хайр гирифта баъдан роҳ сӯи кор мегирифт. дар самти Файзобод Душанбе ба мусофиркашонӣ машғул буд. оилаи онҳо сазовори эҳтироми аҳли деҳа буданд. ба хусус фарзандони эшон Сабзаалӣ ки ҷавони хайрхоҳу дидадор буд, ҳамагӣ дӯст медоштанд. Сабзаалӣ шитоб дошт. ҳафтаи пеш аз фалокати мудҳиш тӯи арӯсии хоҳари Сабзаалӣ баргузор гардид. наварӯсе ки нозбӯи хонадон буд, модар мехост ба дидорбиниаш биравад. Сабзаалӣ аз қисмате ки дар роҳ интизораш буданд бехабар ба модар гуфт: очаҷон, шумо ҳамроҳи келинатон кулча қам бипазед, ман ба бозор биравам ва барояш ҳадияе бихарам. баъдан ҳамроҳ ба дидорбинияш меравем. мехоҳад ба мошин савор шавад ва мебинад ки писарбачааш ки ангуштарини арӯсии модарро бо санг мекуфт ба оғӯш гирифту ангуштаринро бо меҳрубонӣ аз дасташ гирифт. ба ҳамсараш шӯхӣ кунон гуфт: оишаҷон, чанд маротиба гуфтам ки ангуштарини беҳтаринро эҳтиёт кун, ки агар онро аз даст диҳӣ, маро ҳам аз даст медиҳӣ. вақте ба мошин савор мешуд, сӯи пайвандон табассуми ҷаззобу дилфире кард, ки гӯё ҳама хушу зиндагӣ дар пеш аст. дили модар аз чизе дарк ёфта буд ки аз фарзанд хоҳиш кард: писарм, оё намешавад ҳамин рӯз ба роҳ набароӣ? дар маҳаллаву хонаҳои баъзе хишовандон тӯю хурсандиҳо мешавад. Сабзаалӣ ба модараш гуфт: очаҷон, аз кор барвақттар омада ҳам тӯйхона рафта соҳибҷашнонро табрик мекунем, ҳам ба дидорбинии хоҳарам. гӯён Сабзаалӣ мошинашро ба ҳаракат даровард. равон шуд, аммо ба роҳи марг. Сабзаалӣ ки дар самти Файзобод Душанбе ба мусофиркашонӣ машғул буд, имрӯз каме шитоб дошт.
мусофирон аз маркази ноҳияи Файзобод ба мошини ӯ савор шуданду роҳсӯи Душанбе гирифтанд. аммо дар роҳи ҳудуди ҷамоати деҳати Меҳробод ногаҳон аз паси мошин дар самти муқобил меомад. сабукрави дигаре ба сабқат баромаду бо мошини Сабзаалӣ бархӯрд. он рӯз дар ноҳияи Файзобод рӯзи мотам буд, зеро шитобу иштибоҳи як ронанда боиси марги 8 нафар шаҳрванд гардид, ки яке аз онҳо Сабзаалӣ буд. марги Сабзаалӣ орзуҳои аҳли оиларо барбод доду модареро аз фарзанд, бонуеро аз ҳамсар ва фарзандони кӯчакро аз падар барои доим маҳрум кард. ин шикастӣ танҳо яке аз оилаҳои он 8 нафар шаҳрвандони ғурамарги садамаи Файзобод аст. дар рӯзи ҷанозаи Сабзаалӣ боз ҳамон гуфтори маълуми мардум ба гӯш мерасид, ки дасти аҷал беҳтаринҳоро гулчин мекунад. он рӯз навҳои модари фарзанд гум карда ба фалак мепечиду ҳамсари азизаш худашро сарзаниш мекард, ки натавонист ангуштарини аҳду паймонашро эҳтиёт намояд. модар ки аз сӯзиши ҷигарбандаш ақлу ҳуш гум карда буд, болои сари фарзанди беҷон навҳае мекард: Сабзаалӣ, ҷон бачаи шуху оча, магар саҳар ҳангоми ба кор рафтанат дурӯғ гуфтӣ ба ман, ки ҳаёт дар пеш идома дорад. замоне ки ҳангоми 3 сол доштӣ, муддати 3 шабона рӯз дар иҳотаи сагҳои ваҳшӣ зистиву зинда мондӣ. аммо ин чӣ рӯз аст, ки шитобон рафтию ба ҷои ваъдаҳоят тани беҷонатро оварданд. наход он ҳама орзуву умедҳоятро ба зери хок мебарӣ. дар рӯзи мотам модару дигар пайвандони Сабзаалӣ орон мегиристанд. ба нолаву фиғон онҳо ҳамсояву дигар аламдорон бо овози баланд мегиристанд. инак рӯзҳо соатҳо паси ҳам мегузашанд. дӯстону хешу ақрабони оилаи мотамгирифта пайи кору пайи рӯзгори хеш мешаванд. аммо доғи ҷудоӣ аз Сабзаалии ғурамар умре дар дили зодмондон, ҳамсару фарзандон ва бародарону хоҳаронаш боқӣ хоҳад монд. ҳамин аст ҳикмати зиндагӣ, ки инсон дар пайи амали намудани нақшаву орзуҳои хеш пайваста дар ҷустуҷӯй аст. аммо умри баъзе инсонҳо ба қавле дар нимароҳ ҳаёт ба охир мерасанд. аз ин олам чашм пӯшиданашон дарду ғами бузургеро барои азизону пайвандонашон боқӣ мегузоранд. аз Сабзаалии ғурамар ба ҷуз андӯҳу ба наздиконаш хотираҳои неке низ ба ёдгор боқӣ мондааст, ки бо мурури вақт аз онҳо ёдоварӣ шуда ба дуои хайру рӯҳашро шод хоҳад гардонид. аз ин беш аз дасти мо инсонҳо чӣ ҳам меояд? танҳо хоҳиши онро дорем, ки дар сари чамбаракҳои мошин нишаста фикри онро бикунед, ки шуморо дар хона интизорам, ва дигар ронандаҳоро низ ҳурмати роҳ додан кунед, то ба манзили хеш сиҳату саломат бирасанд. пас бародарони азиз, вақте паси чамбарак мешинем, бояд мо аввал фикр кунем, ки моро дар хона зану фарзанду падару модар интизоранд, ва на туро, балки дигарҳором интизоранд. пас бояд ҳурмати дигаронро ҳам кунем, ки то ба манзилашон сиҳату саломат бирасанд. худованд нигаҳбон шумо.